салом дӯстони азиз, бо хоҳиши шумо ба шаҳри хуҷанд омадем. соли нави 2022 барои ҳамаи шумоён муборак бошад. дӯстони азиз, касе ки ба канали мо обуна нашудааст, марҳамат дӯстони азиз, обуна шавед. Ба касе ки писанд омад, ҳатман лайк ва поделитсия карданро фаромӯш насозед. Санҷар медиям веша дар хизмати шумоён аст. арзи саломи ҳама кас, меҳруи хосу паёми ҳама кас, муждаи баҳри табрики шумо омадаем. дили мо баҳри шумо мезанад гум гум. ай бародарони ҷон, ассалому алайкум. ай хоҳарони ҷон, ассалому алайкум. ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, ассалому алайкум падарон, модарон, хоҳарон, дӯстон ва бародарони арҷманд. сараввал қадамҳои мубораки шуморо ба шаҳраки солинавӣ хуш омадед, нури дидаву тоҷи сар мегӯем. шукри ин давлати бемисл ки соҳиб ватанам, меҳрадаи кишвари обод беҳ аз ҷону танам. ватанам, кишвари ободаму боғу чаманам, аз таманнои ту бу рост ба ҳар ҷо суханам, аз таманнои ту бу рост ба ҳар ҷо суханам. шукри тоҷикистони соҳиб истиқлол ва сарзамини биҳишт осо, шукри ватани маҳбубамон ва пешвои муаззами миллат ки зиндагии орому осоишта ва сулҳу суботи комил дар соли ҷашни бузурги таърихии 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мову шумо ҳамдиёрони шӯҳратёрамонро боз ба соли нави мелодӣ 2022 наздик ва боз ҳам муттаҳид намуд. дар ин мавзеи назаррабо, маркази шаҳри бостонии Хуҷанд, қомат афрохтани арчаи зебову бошукӯҳи соли навӣ ки рамзи сарсабзиву сарбаландӣ ва зебогиву тароватҳои зиндагӣ мебошад, бесабаб нест. чунки ҳамагон дар атрофи ин дарахти ҳамеша сабз шукронаи дастовардҳои нав ва нави рафтаро намуда бо орзуву таманноҳои нек соли навро истиқбол мегиранд. гӯё мо бо нигоҳи нав, андешаҳои нек ва нақшаҳои умедбахшу таманноҳои дилпазир ба соли нави омада истода қадамҳои устувор мегузорем. аз дил ва қалбҳои пурорзу ноумедӣ ва андешаҳои бадро дур месозем. дар ҳақиқат ҳам ҳамин тавр аст. ҳамдиёрони азиз, пиру барно соли навро ба хусус дар рӯзу ҳафтаи охир интизору пазмон мешаванд. ҳамдигарро бо ҷашн муборакбод менамоянд, кинаро аз дилҳо дур месозанд ва ба ҳам меҳру муҳаббатро зиёда мегардонанд. боиси зикр аст ки бо иқдому дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд ва шаҳри бостонии Хуҷанд имрӯз ин шаҳраки солинавӣ гӯшаеро ба худ мемонад ки хотири ҳар бинандаро болидаву шод мегардонад. бар замми ин иқдомҳои шоиста баргузории ҳамарӯзаи барномаҳои фарҳангӣ ва консертӣ, ҳунарнамоии санъаткорон муҳити идонаи шаҳраки солинавиро боз ҳам зиёда мегардонад. лозим ба ёдоварист ки ҳеҷ як дилхушии моро бе ҳузури санъаткорон тасаввур кардан ғайриимкон мебошад. бинобар ин бо як ҷаҳон шодмонӣ, бо қироати шеъри рӯдакии бузургвор ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. шодем ки дар ин шоми зимистона боз ҳам дида ва дидор расидем ва самимона ва сидқидилона ҳамаи шуморо бо фаро расидани як соли нав табрику муборакбод гуфта ба ҳамаи шумо сеҳативу саломатӣ, рӯзгори ободу осударо таманно мекунем. дӯстони азиз, ҳамдиёрони гироми қадр, дар оғози барномаи фарҳангиву консертӣ як қарсаки баланди ҳамовозаи шумо. саломат бошед. ва инак бошад дар саҳна ҳунарнамоӣ мекунанд ҳунармандони азизу асили театри мазҳакаи мусиқӣ ба номи хоҷа Камоли Хуҷандӣ бо як меҳр, бо як муҳаббат таби якояки шуморо болида месозанд. ва инак бошад навбатро ба аҳли ҳунар вогузор мекунем. марҳамат. ассалому алайкум. мардуми сарбаланду бо фарҳангу меҳмоннавози Хуҷанд шаҳри Бостону вилояти Суғд
соли нави мелодӣ омада истода. Соли нави мелодии 2022 ба ҳар яки шумо муборак бошад. Имрӯз аҳли ҳунари театри овозадори Камоли Хуҷанди шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтанд ки баҳри болидахотирии шумо як барномаи рангини консертиро манзур намуда бошанд. Ва пеш аз оғоз ман изҳори сипос мегӯям ба бунёдкунандагони ин макони зебо, ин арчаи зебо ки бисёр зебо қомат афрохтааст. Бигзор соли нави омада истода ба хонадони ҳар яки шумо файз, баракот ва хурсандиву шодиву нишодро арзонӣ бигардонад. Он нияту он орзуҳое ки дар соли 2021 доштед ва ҷомаи амал напӯшид, бигзор дар соли нави мелодии 2022 ҷомаи амал пӯшад. Суханро зиёд намекунем. Имрӯз ҳунармандон, сарояндагону раққосагони хушхироми театри Камоли Хуҷанди баҳри шумо як барномаи рангини консертиро омода намуданд ки лутфан манзури шумо мегардад. Ва нахустин шуда ба ин саҳнаи зебо сарояндаи писандида ҳофизи хушсадову хушсимо Умарҷон Қобиловро даъват менамоем. Марҳамат, пазиро бошед бо гулдухтарони рақси театри Камоли Хуҷандӣ. Марҳамат. که بلند شما برای گلدخلکای تئاتر کامل خوشنده. مرحمت بخش شما.